пайкараи шоири маъруфи рус Александр Пушкин дар пеши бинои донишгоҳи Славянии Русияву Тоҷикистон гузошта мешавад. Салом бинандагони Хабар Тиҷи, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо узд нашавед. рӯзи 2 декабри соли равон дар бинои марказии донишгоҳи Славянии Тоҷикистону Русия ифтитоҳи бо тантанаи муҷассаи шоири маъруфи рус Александр Сергеевич Пушкин баргузор мешавад. бояд гуфт, ки дар таърихи Тоҷикистони соҳибистиқлол ифтитоҳи муҷассамаи ходими намоёни адабиёт ва фарҳанги рус маротибаи нахуст сурат мегирад. ифтитоҳи пайкараи Александр Пушкин дар шаҳри Душанбе бо ҳузури сафири Русия дар Тоҷикистон Игор Лякин Фролов, роҳбари Ростпарназор, ки дар Тоҷикистон Михаил Важдаев ва чандин намояндагони баландмақоми ҳарду кишвар иштирок хоҳанд кард. ёдовар мешавем, ки шаҳрдории Душанбе чанде қабл қарор кард, ки дар маркази пойтахт пайкараи шоири саршиноси рус Александр Пушкин гузошта шавад. бояд гуфт, ки пайкара бо дастгирии Вазорати фарҳанги Русия омода шуда ба Душанбе интиқол дода мешавад. муовини вазири фарҳанги Русия Олга Ярилова бо муовини вазири фарҳанги Тоҷикистон Зевар Давлатзода баррасӣ карда буд. ин ҳайкал гузошта мешавад ва хеле хуб, ки чаро чандин одамое, ки медонанд тарзи биографии ин Александр Пушкинро, онҳо мефаҳманд. ва шумо чӣ фикр доред, ки барои чӣ гузоштанд, барои чӣ дар 2019 гузоштанд ин ҳайкалро? ҳатман дар комментария нависед.